Сантуда ба пеш. Зоҳид Паҳлавон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз аз шаҳри Хоҷаев ва Абубакри Акобир ҳакамӣ мекунад. Паҳлавон ай Сантуда уже се каса аллакай ҳалок кард. Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамат муборак. Ва чӣ хеле ки ҳамамон медонем, аз рӯзи дуюм то шашума гӯштини зудо, яъне ҷудо дар Душанбе шаҳр мо рафта истодааст. Билохира як ҷани мояд додаре ки мо чанде ин боро медидем, шаб ҳаракат мекард, ҳаракат мекард, мо мегуфтем ҳаракат ба пеш, ба пеш. Ин ака дуюм одам зад, фақат даст ба дуо мебардорем дар ҳамин рӯзи саид, ки як парчамбардори ватан шава Муҳаммадҷон. Бовар ки хурсандем, бовар ки хурсандем. Ва ма иншолло ки ба бегаҳ як видеои дига мекунам бо ҳамроҳи Муҳаммадҷон. Хай, фақат аз шумо дастгирӣ кунед, иншолло додаре ки мо ояндадорай, ба мисли бобош, ба мисли Гул Паҳлавон, иншолло ки дар оянда як варзишгари хуби хуб мешавад. Худованд нигоҳбони ҳамамон боша. Бовар ки хурсандам.